салом мардуми Тоҷикистон, салом ҳама ба мардуми ғарибо. мо дар даромадгоҳи боғи Сомони шаҳри Кулоб қарор дорем. ҳана саломи худмона, саломи халқи Кулоба ба ҳама ғарибон мерасонем ва мегим ки марҳамат дар канали мо саёҳат теҷе подписатся кунед, лайка фаромӯш накунед ва дар комментария ҳама дархостҳои худтона бинависен. куҷои дар корай, кадом шаҳр, ноҳия, кадом қишлоқ ҳам дар кора мерем, мо барои шумо сиёнка карда мепартоем. кани ҳозир далши тамошо мекунем. дар инҷа дарун медароем чия даромадгоҳш ҳақиқатан да фасон кардаги базиб кардаги. ана инун тараф даромадгоҳшай мо омадем. ҳозир анау дарунда мардум бихонум байти бе поён бихонум барои мардуми кулобҷон бихонум. ба кулобҷон сафар дорӣ надорӣ дилбар, зи аҳволум хабар дорӣ надорӣ дилбар. ана мо назди амфитеатрш омада. амфитеатр ин ё ки стадион аст. ҳози ай пеш мебинем ки ҷо омадагӣ. ин стадион будагӣ. аз сабабе ки ҳамаи дарҳош маҳкам кардагӣ, баста кардагӣ, мо натавонистем ки ба дарун дароем. барои ҳамун аз ҳамин ҷо ҳозир яккам тарак наворбардорӣ мекунем. инҷо действительно ҷои истироҳат будагӣ да. ана ин тарафи стадион ба ана ҳамин раҳча рост назди Сомонӣ мебуроем. ана унҷа да Сомонира мо ҳам кофтем ёфтемаш. мо хеле шид биромадем раҳнав ним кардем. ана ин тарафа нигоҳ кун. ана ҳамун та мо пеши Сомонӣ биромадистем. ана мо аллакай ба назди исмоили Сомонӣ расидем. исмоили Сомонӣ, шаҳри Кулоб. ана ис мошинраҳа будагӣ. ин тараф ҳам мошинраҳа будагӣ. ана он тарафи аэропорта. ана ин раҳи дуру дарозда мо пеши исмоили Сомонӣ биромадем. биромадем ки офисш маҳкам будагӣ. ана бедрафтагӣ. ана он тарафи аэропортай. ана он тараф дофода деҳа, қишлоқҳо ҷойгир ҳастанд. бо тамошо кунем, мо ягон ҷои нағзи интересниш меравем. худо хоҳад.